дуруд бинандагони азиз, шумо сархатти рӯйдодҳоро аз радио зудӣ тамошо доред. имрӯз 9 июл аз он хоҳем гуфт ки чаро толибон ба Москав рафтанд. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон барои бекор кардани банди мушкилофари қонуни нави муҳоҷират дар Русия талош доранд ва хазинаи суғуртаи пасандозҳо мегӯяд беш аз нисфи ҷубронпули муштариёни Тоҷик Содиротбонкро пардохт намудааст. рӯзи 8 июл ҳайати толибони афғон дар Москав бо мақомдорони Русия мулоқот кард. Ба навиштаи хабаргузориҳо, толибон мехоҳанд кафолат диҳанд ки ин ҷунбиши исломӣ сарфи назар аз тасарруфи манотиқи зиёде дар саросари Афғонистон ба Русия ва кишварҳои Осиёи марказӣ таҳдиде ба бор намеорад. рӯзҳои ахир садҳо сарбоз ва паноҳҷӯёни мулкии афғон аз толибон ба Тоҷикистон фирор карданд. ҳафтаи равон Тоҷикистон бо ишора ба эҳтимоли норомиҳо дар марзаш бо Афғонистон эълон кард ки то 20,000 афсари эҳтиётиро барои таҳкими назорати марзи кишвар бо Афғонистон сафарбар мекунад. Русия ки дар як пойгоҳи низомиаш дар Тоҷикистон то 7,000 афсарро мустаққар намудааст, мегӯяд ҳозир аст дар ҳоли ноором шудани вазъият дар марзи Афғонистон аз нирӯҳояш кор бигирад. вазорати корҳои хориҷии Русия изҳор намудааст ки дар мулоқот бо фиристодаи ин кишвар дар умури Афғонистон Замир Кобулов ҳайати толибон кафолат дод ки марз бо кишварҳои Осиёи марказиро убур намекунад. ҳамчунон толибон ваъда доданд ки амнияти тамоми сафоратҳо ва консулгариҳои хориҷиро бар дӯш мегиранд. сухангӯи толибон Суҳайл Шоҳин иброз дошт ки толибон дар Москав ҷилавгирӣ аз қочоқи маводи мухаддирро баҳс намуданд. ӯ афзудааст ки минтақаҳои зери назорати толибон барои таҳдид ба ҳамсояҳо истифода нахоҳад шуд. Шоҳин илова кардааст ки тамоми гузаргоҳҳои марзии зери назорати толибон барои рафту омад бо ҳамсоякишварҳо боз мемонанд. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. новобаста ба хавфи сар задани ҷанги шаҳрвандӣ дар Афғонистон, рӯзи 8 июл президенти Амрико Ҷо Байден гуфт, амалиёти низомиёни Амрико дар Афғонистон 31 август ба поён мерасад. ӯ афзуд, мардуми афғон бояд худаш муайян кунад ки чӣ гуна умури Афғонистон пеш бурда шавад. мо ба он ҷо барои бунёди давлат нарафтаем. ин ҳақ ва масъулияти танҳо мардуми афғон аст ки кишварашро чӣ гуна дидан мехоҳад. Байден ба таври муфассал ба суолҳои хабарнигорон посух дод. раҳбари Амрико таъкид кард ки ҳазорҳо тарҷумони афғон ҳам то 31 август аз Афғонистон берун бароварда мешаванд. Байден хотирнишон кард ки то имрӯз 2500 тарҷумон раводиди сафар дарёфт намудаанд. ҳафтаи гузашта нерӯҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пойгоҳи багроми канори шаҳри Кобулро ки муҳимтарин пойгоҳашон буд, тарк карданд. вазорати мудофиаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, аллакай 90% нерӯҳояш аз Афғонистон берун бароварда шудаанд. ҳафтаи гузашта генерал Остин Миллер, фармондеҳи нерӯҳои амрикоӣ дар Афғонистон, ҳушдор дода буд ки эҳтимол дар Афғонистон ҷанги шаҳрвандӣ сар занад. мақомоти Қирғизистон 9 июл гуфтанд ки дар натиҷаи тирпаронӣ як рӯзи пеш дар марз бо Тоҷикистон сарбози 27-солаи ин кишвар Ҳусниддин Ҳоҷиев кушта шудааст. қаблан Тоҷикистон дар бораи захмӣ шудани 2 сарбози қирғиз хабар дода буд. тирпаронӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дирӯз рух дод. ҳар ду тараф сабабҳои сарзадани онро ба тарзҳои гуногун тавзеҳ медиҳанд. мақомоти Тоҷикистон хабар доданд ки сарбозони Қирғизистон марзро ғайриқонунӣ гузашта аввал тир кушоданд ва сипас дар тиркушоии ҷавобӣ кушта шуданд. тарафи Қирғизистон иддао дорад ки сарбозонаш ҳангоми хидмат ҳадафи ҳамла қарор гирифтанд. мақомоти қирғиз мегӯянд дар чӣ шароит кушта шудани сарбоз Ҳусниддин Ҳоҷиевро таҳқиқ мекунанд. бахши қирғизии радио зудӣ навишт, тибқи иттилои пешакӣ аз ҷониби Тоҷикистон низ кушташудагон ва захмиён ҳастанд, аммо ҷониби Тоҷикистон дар ин бора то кунун иттилоъ надодааст. шумо
мо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. ҳукумати шаҳри душанбе аз риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ дар пойтахт изҳори нигаронӣ кардааст. Ин масъала зимни ҷаласаи матраҳ шуда шаҳрдорӣ барои ҳатмӣ намудани пӯшидани ниқоб дастур додааст. аз ҷумла таъкид шудааст ки рӯзҳои охир сокинони душанбе нисбати саломатии худ ва атрофиён беэътиноӣ карда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо ва нақлиёти ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намебаранд. чунин муносибат боиси густариши бемории COVID-19 ва бистарӣ шудани беморон дар шифохонаҳо гаштааст. вазорати тандурустӣ мегӯяд рӯзи 8 июл 29 ҳолати гирифтории сокинон ба COVID-19 сабт шудааст. дар умум то имрӯз коронавирус ба 13719 нафар сироят карда ба иттилои расмӣ 97% онҳо шифо ёфтанд. оморе ки аз сӯи ҷомеа ва коршиносон зери шубҳа бурда мешавад. хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ 55% аз маблағи умумии ҷубронпулӣ ба муштариёни бонки барҳамхӯрдаи тоҷик содирот бонкро пардохт намудааст. ба қавли хазина додани ҷуброн тариқи Орион бонк аз 23 июни соли ҷорӣ оғоз гардид. ба ҳамин тартиб то 6 июл ба 1974 амонатгузорӣ муроҷиат карда дар маҷмӯъ беш аз 32 миллион сомонӣ ҷубронпулӣ дода шудааст. қаблан гуфта мешуд ки маблағи ҳадди ниҳоии ҷубронпулии суғурта барои пасандозҳо бо пули миллӣ на бештар аз 30 000 сомонӣ ва барои пасандозҳо бо асъори хориҷӣ то 21 000 сомониро ташкил медиҳад. бонки миллӣ 21 майи соли равон иҷозатномаи фаъолияти тоҷик содирот бонк ва агро инвест бонкро бозхонда 15 июн додгоҳи иқтисодии пойтахт қарори барҳамдиҳии ин ду бонкро содир намуд. оҷонсияи мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон мегӯяд як фурӯшандаи авиакассаи ширкати Somon Air ҳамроҳ бо ҳуқуқшиноси нуқтаи дидбонгоҳи фурудгоҳи Душанбе билетҳо ба самти Русияро аз 9,5 то 12,5 ҳазор сомонӣ фурӯхтанд, дар ҳоле ки нархи расмӣ 5,5 ҳазор сомонӣ таъин шудааст. ин ду гумонбар ба қаллобиро дастгир карданд. ба гуфтаи оҷонсии тафтишот маълум кардааст ки муттаҳамон танҳо дар моҳи майи соли равон 40 нафарро бо ваъдаи дастрас кардани билети парвоз аз Тоҷикистон ба Русия фиреб дода беш аз 433 ҳазор сомониро аз худ намуданд. нисбати дастгиршудаҳо барои қаллобӣ парванда боз шуда тафтишот идома дорад. дар 3 моҳи ахир баъди он ки Русия ба парвозҳои мунтазам иҷозат дод, ин бори чандум аст ки фурӯшандаҳои билетро барои бо нархи баландтар аз таъин шуда ва фиреби талабгорони сафар ба Русия боздошт мекунанд. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия талош доранд то банди 19 қонуни нави муҳоҷират дар Русия бекор карда шавад. қонуни зерин аз 28 декабри имсол амалӣ мегардад ва ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ шароити буду боши муҳоҷиронро мушкил хоҳад кард. тибқи он муҳоҷирони меҳнатӣ бояд ҳар 3 моҳ аз ташхиси тиббӣ ва баъди ҳар 3 рӯз аз ташхиси ПЦР-и коронавирус бигзаранд. ҳуқуқшиносони маркази тонкҷаҳонӣ аз муҳоҷирони меҳнатӣ даъват доранд ки ба раҳбарони давлатҳои худ муроҷиатномаи дастаҷамъӣ намоянд то ба президенти Русия масъалаи лағви ин қонунро баррасӣ кунанд. дар навбати худ намояндагии Тоҷикистон дар Русия ваъда додааст ки мушкилоти мазкурро бо мақомоти рус дар миён хоҳанд гузошт. ва ҳоло хабаре дорем ки эҳтимолан боиси аз сигоркашӣ даст кашидани теъдоде аз сокинони Тоҷикистон мешавад. Азия плюс аз бо шиддат боло рафтани нархи сигор дар кишвар навиштааст. харидорон ба ин расона гуфтанд ки дар мағозаҳо қимати як қутии сигор аз 36 то 50% гаронтар шуда, вобаста ба тамға арзонтаринаш 11 сомонӣ ва баландтаринаш то 20 сомониро ташкил медиҳад. ҳукумати Тоҷикистон моҳи пеш қарор намуд ки андозаи аксизи маҳсулоти тамоку то 2 маротиба боло бурда шавад. намояндагони ширкатҳо мегӯянд қарори мазкур аз 7 июл ба ҳукми иҷро даромад ва боиси афзудани қимати сигор гардид. мақомоти тоҷик чунин тасмимро яке аз роҳҳои мубориза бо тамокукашӣ унвон доданд.
ва ҳоло бароятон аз қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон мегӯям, Бонки миллӣ барои имрӯз 9 июл нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 41 дирам таъин кардааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 150 сомониву 30 дирам арзиш дорад. бинандагони азиз, бо ҳамин нашри навбати Сархатти рӯйдодҳоро ба анҷом мерасонам. ташаккур барои он ки ҳама рӯза моро ҳамроҳӣ мекунед. ман бо шумо хайрхушуна мекунам. 03 соат пас барномаи ахбори озодиро тақдиматон хоҳам кард. рӯзи хуб дошта бошед.